ҳазор раҳмат мегӯм ба 30,000 нафар обуначие ки дар шабакаи ютуби мо обуна шудагин. иними ҳозир худаш канали мо 30,000 одам шуд. миннатдорам аз ҳамаи шумо бародару хоҳарое ки дар шабакаи мо обуна шуден ва мана дастгирӣ мекунен ва дар корҳои мо дастгирӣ мекунен ва дуои хуб мекунен ё ин ки дар пайи пешравии моин. миннатдорам, миннатдории хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам. мо бародарои азиз ногуфта намонам ки як ҳафта аксия кардагем оши корхонаи худмона, яъне як порс ош, як чойник чой, як кулча ва як коса ҷурғот 200 рубл. ҳамаи ҳамин 200 рубл як ҳафта давом мекунад то рӯзи якшанбера. иншаалло якшанбеи меомадагира ҳамин аксияи мо давом мекунад. ина нигоҳ кунед ба муносибати ҳамин аксияи кардагимон имрӯз командаи Тоҷикистон ғолиб омад, чорякфиналда биромад. бо шабакаи ютубмон 30,000 шуд. хулоса